ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайюрзода. 25 ноябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 25 ноябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлис нахуст оид ба барномаи рушди соҳаи энергетикаи барқӣ барои солҳои 2026-2030 вазири энергетика ва захираҳои об Далер Ҷумъа гузориш дод. таъкид гардид ки лоиҳаи қарори мазкур бо мақсади таъмини амнияти энергетикӣ ва истифодаи самараноки энергияи барқ ки яке аз ҳадафҳои калидии стратегияи миллии рушди ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, таҳия ва пешниҳод гардидааст. зикр шуд ки дар натиҷаи амалӣ намудани барнома ба даст овардани натиҷаҳои зерин дар назар аст. аз қабили 2680 мегаватт иқтидори нави истеҳсолии энергияи барқ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи обии нав, 253 мегаватт иқтидори иловагии истеҳсоли энергияи барқ аз ҳисоби азнавсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда ва барқарор гардидани 440 мегаватт иқтидорҳои аз даст рафта бинобар фарсуда будани таҷҳизот, 1500 мегаватт аз ҳисоби энергияи офтоб то ба 3% расондани сатҳи талафоти энергияи барқ дар шабакаҳои интиқоли барқ, то 9% расондани сатҳи талафоти энергияи барқ дар шабакаҳои тақсимоти барқ ва ба 5 миллиард киловатт соат расонидани содироти энергияи барқ. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор намуданд ки барои амалигардонии барномаи мазкур ва нақшаи чорабиниҳои он чораҳои дахлдор андешида аз натиҷааш ҳар сол маълумот манзур намоянд. ҳамчунин дастур дода шуд ки мавзӯи мондани панелҳои офтобӣ дар хонаҳои мардум ва васлу ҳамоҳанг намудани онҳо бо шабакаҳои барқии кишвар омӯхта шавад. ғайр аз ин таъкид гардид ки фарҳанги истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар байни мардум васеъ тарғиб карда шавад. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба хотири бартараф кардани камбудиҳои дар соҳаи энергетика ҷой дошта таҳия шудааст, дар маҷлиси навбатӣ баррасӣ гардид. гуфта шуд ки дар қонуни мазкур барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ аз ҷумла барои истеҳсоли криптовалюта пурзор намудани ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. баъди муҳокима лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардид. дар идомаи маҷлис ҳамчунин барномаҳои давлатии рушди соҳаи фарҳанг ва санъат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030, рушди содироти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030, рушди ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030, барномаи рушд ва рақамикунонӣ дар мақомоти иҷрои Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 ва барнома оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масмумияти одам ва гепатитҳои парентералии вирусӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 муҳокима гардида хулосаҳои даркорӣ бароварда шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба иҷрои масъалаҳои дар маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон матраҳ гардида ба масъулини сохторҳои давлатӣ дастуру супоришҳо доданд. дастурҳои дигар оид ба масъалаҳои мубрам аз ҷумла захираи кофии маводи хӯрока дар сатҳи баланди ташкилӣ гузарондани зимистон, омода ва бо риояи қоидаҳои агротехникӣ кишт кардани заминҳои кишоварзӣ,
вусъати корҳои ободонӣ ва созандагӣ ба истиқболи солгарди 35-уми ҷашни истиқлоли давлатӣ ва ғайра дода шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ ва истифодаи самараноки он як қатор тадбирҳои муҳимро амалӣ намуда истодааст. Бо ҳамин мақсад кормандони прокуратураи шаҳру ноҳияҳои кишвар бо сокинон ва фаъолон суҳбату вохӯриҳо баргузор намуда ҷиҳати тарғиб ва ташвиқи истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд. гузориш дар ин хусус. ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи таъмини пурраи истиқлолияти энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта вазъ дар ин самт сол то сол беҳтар гардида баҳри таъмини пурраи аҳолии кишвар ба қувваи барқ дар ҳамаи фаслиҳо аз тарафи ҳукумати кишвар чораандешӣ шуда истодааст. қувваи барқ яке аз захираҳои асосии ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар маҳсуб ёфта таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои истеҳсолӣ ба он барои рушди устувори ҷомеа аҳамияти бениҳоят бузург дорад. бинобар ин истифодаи самаранок ва қонунии он яке аз талаботи муҳими сиёсати давлатӣ мебошад. ҷиҳати кам кардани талафоти қувваи барқ масъулони соҳаи ширкати барқӣ пайваста чораандешӣ намуда аз солҳои аввали фаъолият таъминоти муштариёнро бо таҷҳизоти замонавии ченкунии сарфиёти барқ зери назорати қатъӣ қарор дода дар миқёси вилоят зиёда аз 37948 ҳисобкунакҳои нави электронӣ васл шуданд. чунин тарзи кор имконият фароҳам овард ки ҳодисаҳои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ аз тарафи муштариён пешгирӣ карда шуда ба коҳиш додани сатҳи талафоти қувваи барқ мусоидат намояд. самти дигари пешгирӣ аз талафоти барқ ин ҷорӣ намудани системаи билингӣ дар ширкати Помир Энерҷи мебошад. тибқи нақша одатан дар санаи якуми ҳар моҳ аз ҷониби нозирони барқ тариқи паксҳо нишондодҳо ба системаи билингии маркази ширкат ворид мегарданд ва ҳамзамон тариқи SMS паёмак ба муштариён расонда мешаванд. аз аввали солҳои фаъолият ва бахусус баъде ба тасвиб расидани иловаҳо ба кодекси ҷиноятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба ҷиноят кашидани шахсоне ки ба истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ роҳ медиҳанд ширкат корҳоро дар ин самт ҷонок намуда дар айни замон аз ҷониби ширкат чӣ дар сар идораи ширкат ва чӣ дар комплексҳои энергетикии минтақавии он дар шаҳри Хоруқ ва Навои вилоят гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда байни мардумон байни сокинон корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монда истода ҳастанд. дар дуздии барқ ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва муқаррар намудани ҷавобгарии ҷиноятӣ барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ амали саривақтӣ ва зарурӣ мебошад ки ба ҳифзи манфиатҳои давлат ва ҷомеа равона мешуд. қайд кардан ба маврид аст ки дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷамъияти савумии кушодаи Помир Энерҷи ҳамчун истеҳсолкунандаи асосии қувваи барқ ба ҳисоб рафта аҳолӣ корхона ва муассисаҳои ҳудуди вилоятро бо истифода аз 12 нерӯгоҳҳои барқии обӣ ва нерӯгоҳҳои офтобӣ бо қувваи барқ таъмин менамояд. имрӯзҳо сокинони вилоятро нерӯгоҳи барқии обии Хоруқ воқеъ дар шаҳри Хоруқ ва нерӯгоҳи обии барқии Помир-1 воқеъ дар ноҳияи Шуғнон бо нерӯи барқ таъмин месозанд. ин нерӯгоҳҳои барқӣ низ борҳо таъмиру азнавсозӣ гардида бо барномаҳои муосири аское ва билингӣ таъмин буда имрӯзҳо фаъолияти босамар доранд. бояд гуфт ки бо рушди саноат ва истеҳсолот ва афзоиши аҳоливу коргоҳу корхонаҳо инчунин муассисаҳои гуногун талабот ба нерӯи барқ сол то сол рӯ ба афзоиш дорад. аз ин рӯ ширкати барқии Помир Энерҷи дар асоси дастуру супориш пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нақша дорад ки дар деҳоти дурдаст дар бунёди нерӯгоҳҳои миёнаҳаҷм ва хурд ҳиссагузорӣ намояд ва баъри пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкунию қонуншиканӣ дар соҳаи энергетика тамоми кӯшишро ба харҷ диҳанд. барои кори боэътимоди иншооти соҳа кам кардани сарборӣ ва беҳтар намудани сифати таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ ва ташкилоти муассиса аз ҷумла сокинони деҳоти дурдасти кишвар бо дастур ва мусоидати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар доираи нақшачорабиниҳои корҳои омодагӣ ба мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ва истиқбол аз ҷашни 34-мин солгарди истиқлоли давлатӣ аз тарафи филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ
дар шаҳри Бохтар барои ҳалли босарборӣ кор кардани трансформатори иқтидораш 10000 киловатт ампераи зеристгоҳи барқи 11036 ба 6 киловолтаи шугнови ноҳияи Ховалинг ки он дар як мавзеи дурдаст ва кӯҳдоман ҷойгир аст, дар зеристгоҳи мазкур як адад трансформатори иқтидораш баланд насб карда шуд. Зеристгоҳи барқи 110-35 ба 6 киловолти шугнов, трансформатори иқтидораш 10000 киловолт ампера ба трансформатори иқтидораш 25000 киловолт ампера иваз карда шуд ва таъминоти барқи корхонаҳои саноатии минтақаи шугнови ноҳияи Ховалинг, қисман ноҳияи Сангор ва ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ беҳтар гардид. Дар идома аз чунин корҳои таҷдиду азновсозии иншооти соҳа масъулин ва мутахассисони филиали ҷамъияти савомии шабакаҳои интиқоли барқ иқдом гирифтанд ки то фарорасии мавсими сардиҳо дар зеристгоҳи барқи 220-35 ба 6 киловолтаи себистони ноҳияи Данғара бо мақсади беҳтар намудани эътимоднокии таъминоти нерӯи барқ сохтмони навбатии дуюми зеристгоҳро ба анҷом расонида онро мавриди истифода қарор диҳанд. Ба иттилои масъулин то ин давра дар зеристгоҳи мазкур бо трансформатори иқтидораш 25000 киловолт ампера сокинони ҷамоати деҳоти Себистон ва дигар деҳотҳои ноҳияи Данғара бо барқ таъмин шуда баъди анҷоми сохтмони навбати дуюм мушкилоти бо сарборӣ кор кардани трансформатор дар ин зеристгоҳ низ пурра бартараф мегардад. Аз тарафи ҷамъияти савомӣ кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ барои сохтмони навбати дуюм ин зеристгоҳ ҳамаи таҷҳизотҳои барқӣ аз он ҷумла трансформатори иқтидораш 25000 киловолт ампера аз ҷумҳурии мардими Чин харидорӣ ва ба зеристгоҳ дастрас гардид. Айни замон корҳои сохтмони навбати дуюм дар зеристгоҳи мазкур рафта истодааст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар доираи вусъати корҳои созандагӣ дар самти рушди соҳа кам кардани талафот ва беҳтар намудани сифати таъминоти нерӯи барқ бо дастгирии ҷамъияти савомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ аз ҷониби мутахассисони соҳа тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. имрӯзҳо бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ сохтмони хатти барқи 110 киловолта аз зеристгоҳи Кулобдарёи ноҳияи Восе то марзи ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ оғоз гардида корҳо тибқи лоиҳа дар иншоот идома дорад. масофаи ин хатти барқ 14.5 километрро ташкил дода он тавассути сутунпояҳои оҳанину бетонӣ то зеристгоҳи барқи нави 110-35 ба 10 киловолта кашида мешавад. аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб оид ба иҷроиши раванди омодагиҳо ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 коҳиш додани талафоти нерӯи барқ ва доир ба ҷараёни татбиқи дигар ҳадафу тадбирҳои зарурӣ дар шабакаҳои барқи ноҳияи Восе дар якҷоягӣ бо иштироки масъулони соҳа корҳои санҷишиву назоратӣ ва тадбирҳои оммафаҳмонӣ амалӣ карда шуд. натиҷаи санҷишҳо муайян намуд ки вобаста ба ҳолати баъзе аз трансформаторҳо дар ҳудуди кӯчаву маҳаллаҳо ва муассисаву корхонаҳои ноҳия бо назардошти талаботи техникӣ ва мавзеи ҷойгиршавӣ як қатор норасогиву камбудиҳо ошкор гардиданд. ҳамзамон сутунпояҳои чӯбини хатҳои барқии ҳавоӣ дар баъзе аз кӯчаву маҳаллаҳои ноҳия гузариши ноқилҳо аз байни шохаҳои дарахтон ва дар ҳолати расиш қарор доштани онҳо ва дар чунин мавзеъ ҷойгир будани баъзе аз трансформаторҳо ки аз хатар орӣ нестанд аз мушкилоти дигарест ки дар рафти санҷиш ошкор шуданд. тибқи маълумот айни ҳол талафоти нерӯи барқ дар ноҳияи Восе 27.2% ташкил медиҳад ки нисбат ба нишондодҳои аввали соли равон сатҳи талафот коҳиш ёфтааст. то ҳол ба таври пурра иҷро нагардидани нақшаи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистонро масъулон чунин шарҳ доданд. тибқи нақшачорабини омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-26 ки дар шабакаҳои барқи ноҳияи Восе 19 бандро дар бар мегирифт то имрӯз зиёда аз 75% нақшачорабинӣ ба пуррагӣ иҷро шудааст. сабаби асосӣ ба пуррагӣ то имрӯз иҷро нагардидани нақшачорабини омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон саривақт дастрас нагардидани маводҳои зарурӣ мебошад. дар ҳолати расидани маводҳои зарурӣ мо метавонем ки ҳамаи шабакаро ба давраи тирамоҳу зимистон ва зимистони дар пеш истода омода созем. дар идомаи корҳои санҷишӣ бо иштироки намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб бо мақсади баландбардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ дар якчанд муассисаву ташкилотҳои ноҳияи Восе оиди пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, коҳиш додани талафот, инчунин таъмини самаранок истифодабарии қувваи барқ ва сари вақт пардохти маблағи барқи истифодашуда корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор шуд. дар раванди чорабинии маърифатӣ доир ба моҳияти тағйиру иловаҳои воридшуда ба
кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон маълумоти муфассал дода таъкид доштанд ки риояи талаботҳои қонунгузорӣ дар рушди иқтисодиёти мамлакат ва расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ мусоидат намуда сарфакорона истифодаи нерӯи барқ ва пешгирии қоидавайронкуниҳо омили муҳими баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ба ҳисоб меравад. вобаста ба татбиқи ҳадафҳо оянда низ чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳо идома дода мешавад. дар рӯзҳои сарди фасли зимистон талабот ба нерӯи барқ зиёд мегардад. мутахассисон иброз медоранд ки бояд ташкилоту корхонаҳо ва аҳолӣ ба хотири фаъолияти мунтазами иншооти энергетикӣ маданияти истифодаи нерӯи барқ яъне сарфакориро риоя кунанд то омилҳои барзиёд истифода шудани нерӯ пешгирӣ шуда дар вақти сармо мушкилот ба вуҷуд наояд. бо дар назардошти наздик шудани фасли зимистон ва рӯзҳои сардӣ мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд вохӯрию мулоқот бо аҳолиро бештар намуда ба корхонаву муассисаҳои бюҷетӣ марказҳои хизматрасонӣ бозорҳо рафта оид ба истифодаи сарфакоронии нерӯи барқ аз меъёр зиёд истифода набурдан бештар кор бурдан аз таҷҳизоти каммасраф истифода аз дигар манбаъҳои алтернативӣ баҳри гарм кардани манзил омодасозии хӯрок ва манфиати сарфакорӣ ҷиҳати ғанӣ гардидани буҷаи хонавода ба аҳолӣ мефаҳмонанд. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҳамаи маҳаллаҳои шаҳри хуҷанд, регистони панҷшанбе, хиёбони марказӣ ва бозори ба номи камоли хуҷандӣ шаҳри бӯстон доир карда шуд ва дар ин баробар ба соҳибкорон варақаҳои иттилоотӣ дастрас гардид. зимни мулоқот бо аҳолӣ мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд таъкид доштанд ки бо мақсади бемушкилӣ гузаронидани рӯзҳои сарди фасли зимистон дар шабакаҳои барқ зир истгоҳ истгоҳҳои трансформаторӣ корҳои омодагӣ анҷом дода шудааст. вале дар вақти сардию боришот бинобар истифодаи зиёд аз таҷҳизоти барқӣ боиси зиёд шудани садамаҳо ва паст шудани шиддати барқ мегардад ва шаҳрвандон бояд дар ҳифзи иншооти энергетикӣ таъмини ҳамагон бо нерӯи барқ дар истифодаи зиёди таҷҳизот худдорӣ карда сарфакориро пеша намоянд. дар асоси нақшачорубинии раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд дар шаҳрҳои хуҷанд бӯстон тақсим намудани иқтибосҳо бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маърифати истифодаи энергияи барқи аҳолӣ ва муштариён барои дар фасли сармо сарфакорона истифода будани нерӯи барқ гузаронда шуда истодааст. дар шаҳри хуҷанд аз ҳисоби зиёд шудани биноҳои баландошонии истиқоматӣ корхонаҳои саноатӣ марказҳои хизматрасонӣ талабот ба нерӯи барқ ҳар сол зиёд мешавад. хусусан дар марказҳои хизматрасонӣ бозору мағозаҳо барои омодасозии хӯрок гармии дохилӣ иншоот ва рӯшноӣ истифода аз нерӯи барқ зиёд аст. ба ҳадафи корҳои фаҳмондадиҳӣ бевосита дар кӯчаи маҳаллаҳо ва бозору марказҳои савдо бо сокинон риояи қоидаҳои бехатарии сарфаи нерӯ пешгирӣ аз садамаҳо дар иншооти энергетикӣ арзёбӣ мегардад. аз ҷониби кормандони прокуратураи шаҳри хуҷанд ҷиҳати истифодаи сарфакоронии нерӯи барқ аз тарафи истифодабарандагон пардохти саривақтии маблағи истифода фаҳмонидани моҳияти ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон мулоқоту вохӯриҳо анҷом дода шуданд. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар маҳаллаҳои камоли хуҷандӣ сари баландӣ маҳаллии разоқ ва дигар ҷойҳои серодами шаҳри хуҷанд доир шуда дар рафти он моҳияти ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон таъини ҷазо ба шахсоне ки ба қонуншиканиҳо роҳ медиҳанд фаҳмонида таъкид доштанд ки дар фасли зимистон истифода бурдани таҷҳизоти каммасраф барои таъмини гармии дохили бино дар марказҳои хизматрасонӣ барои тайёр кардани таом ва дигар тадбирҳои таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ ва коҳиши сарборӣ ва низоми энергетикӣ амалӣ шудааст. корҳои фаҳмондадиҳӣ бо мақсади баланд бардоштани маърифати аҳолӣ таъмини ҳамагон бо нерӯи барқ амалӣ мегардад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати таъмини мунтазами аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳо бо нерӯи барқ сарфаю сариштакорӣ пешгирии талафот ва дуздии нерӯи барқ кормандони прокуратураи ноҳияи нуробод дар ҳамкорӣ бо намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва минтақаи рашт гурӯҳҳои корӣ таъсис дода дар ташкилоту корхона муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ вохӯрда дар рафти корҳои фаҳмондадиҳӣ аз тарафи гурӯҳҳои кории прокуратураи ноҳияи нуробод як қатор камбудиҳо ҷиҳати пардохти нерӯи барқи истифодашуда талафот ва дигар камбудиҳои ҷойдошта дар истифодаи нерӯи барқ аз тарафи аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳои амалкунанда
آشکار نمودند. در دوره سپرگذشته سال 2025 از جانب مقامات پروکاتور ناحیه نورآباد در حدود ناحیه یک چند مرتبه سنجش‌ها گذرانده شده. از نتیجه سنجش‌ها 59 سندهای اعتنایی پروکاتوری قبول گردیدند که و از نتیجه آنها 400,000 تومان مبلغ ضرر برقرار کرده شد. با نظرداشت آنکه در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان در سمت استفاده غیرقانونی، تلف و دزدی نیروی برق جوابگری پیشبینی و وارد کرده شده است، نمایندگان گروه کاری مضمون مندرجه سندهای معیاری و حقوقی قبول گردیده را به هر یک رهبران تشکیلات و اداره وابسته به شکل مالکیتشان فهمانده می‌دهند تا در آینده از تلفات دزدی نیروی برق پیشگیری کرده پرداخت برق استفاده شده پورا تامین کرده شود. олимони соҳаи кишоварзӣ ин шабу рӯзро барои гузарондани кишти тирамоҳии зироат мусоид меҳисобанд. ба назари онҳо новобаста аз намнокии қабати ҳосилхез бояд шудгор ва кишт дар заминҳои обиву лалмӣ гузаронида шавад. ҳикматулло назарзода бо истифода аз тавсияи олимони соҳа гузориш омода намудааст. агар солҳои қаблӣ ҳамин шабу рӯзҳо аз ҳисоби боришоти табиӣ дар заминҳои обиву лалмӣ намнокӣ мувофиқ ба коркарди аввалияи хок 15% ва аз ин бештарро ташкил медод, имсол дар ин заминҳо нами кам ва омили қафомонии шудгор кишт гардидааст. дурнамо ва рафти шудгор дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамоавии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати 21 ноябри соли 2025 нақша 611,929 гектар шудгор гардидааст, 131,284 гектар сатҳи иҷро 21.5%. ضروریت پیش آمده است که در حال زمین ها رو کار کردن در کار حتما به تغییریابی اقلیم نگاه نکرده، یعنی که دوره نشونمای زراعت رو به نظر گرفته زمین ها رو کار کردن در کار کشتی تیرماهی را توسط تخمی پوشک ها حتما گذراندن در کار. برای چی توسط تخمی پوشک ها گذراندن؟ برای اینکه ما در با طور دستی وقتی که تخم زراعت رو پوش میتیم یا که با دیگر اصول های هست در بعضی خواجگی ها با استفاده ماشین های نوری پوشک اندریو 05 مگو پوش میتین و یا در روی زمین میشد پس از اون با سیخموله ها خاک رو بالای اون میپوشونه. بعضا تخمیات در چقوری های گوناگون خو میرند، بعضاش روی زمین، بعضا از در چوب بنیاد از روی طلبات های غیر اگر تکنیکی 6-8 سانتی متر میره، بعضاش مثلا در چقوری موافق به طلبات اگر تکنیکی میره، اما این غیر طلبات اگر تکنیکی است. برای همین ما باید تخم پوشک ها رو استفاده برای اینکه آنها در موافق طلبات اگر تکنیکی در چقوری تنظیم شونده با معیاری تخمی داده شده وابسته به تخمی های الیتی میگن تخمی های نوع بهترین کیش کرده شود. مهلت کشت باشد در حالت گزارش و ضرورت را برای استفاده امکانات‌های طبیعی به میان آورده است، زیرا حرارت خاک گرم و برای کشت موافق است. نوبسته به آنکه زمین با نمی تامین هست یا نیست، باید با استفاده از تراکتورهای تسمه چرخ، شودگار و توسط تخم پوشک‌ها کشت گذرانده شود. در این صورت پنجه‌زنی گندم که در ساختار کشتی تیرماهی موقع خاصه دارد بهتر می‌گردد و استواری خود را با سردی ها تامین میکند. در این زمینه باید غله‌دانگی ها اساساً در تیرماه کشت کرده شوند. دورنمو رفتی کشتی تیرماهی و بروقتی زراعت‌های کشاورزی در خواجگی‌های دهقانی و جماعوی جمهوری تاجیکستان به حالت 21 نوامبر سال 2025 نقشه 208,229 گکتار کشت شده است، 81,268 گکتار سطح اجرا 39%. گرچنده که شبانه پس باشد روزانه حرارت بلند، یعنی که از 15-18 درجه بالا، یعنی برای کشتی تیرماهی زراعت‌های کشاورزی بسیار قلای آمده است. بنابراین خواجگیداران ضرور است که از روزهای آفتابی، از شرایط مساعد استفاده نموده هرچه زیادتر کشتی تیرماهی زراعت‌های کشاورزی را گذرانند. در این شبانه روز کشتی تیرماهی اصلا زراعت‌های غله‌دانگی ها از قبیل گندم و جو باید که حتما دهقانان کشتی تیرماهی را گذرانند. شودگار تیرماهی و زمستانه زمین را به موسم آینده و کشتی بهاری تیار کرده
آبیاری زمین را بهتر می‌کند که در نتیجه با خبط‌های چقوری آن ماده‌های ارگانیکی وارد می‌شوند. بارشات کم شد، برای همین باید که دهقانان خواجگیداران حتما آبی ذخیروی رو گذراندنشان خیلی ضرور می باشد و هنگام گذراندن آبی ذخیروی یعنی آب در زمین ذخیره می شود. این با افزایش زیرات‌های کشاورزی البته منفعت کلان دارد. همزمان هنگام در روزهای آینده یعنی که با پس کردن حرارت و سردی هوا این همچون یخامانی هم برای زمین برای ذخیره نمی و برای پس کردن ضرررسان‌های ساحه کشاورزی البته منفعت کلان دارد. مقصد شودگار تیرماهی و زمستانه نه تنها در تمام قبط کشت برابر تقسیم کردن ماده‌های ارگانیکی بلکه زیر خاک گذاشتن باقی مانده‌های رستنی‌ها و علف‌های بیگانه اینچنین ماده‌های غذایی میباشد. مهمتر از همه شودگاری که توسط تراکتورهای تسمه چرخ گذرانده میشود برای زیاد نمودن نمناکی زمین‌ها و هوا دادن قبط‌های چوبی زمین مساعدت می‌کند. که نمی کم است، هوا سرد نیست، مثلا اگر زمین رو کرکر کنید در زمین پوسه‌ها پیدا می شود. تخمی ها در چقوری های مثلا موافق طلبات اگری تکنیکی خوب رفتن نمیتوند. زراعت مثلا ما موافق طلبات اگری تکنیکیش کردن نمیتونه. وقتی ما کرکر اساسی خود رو میگذرانیم در حالت پیدا شدن کرکر امین پخسه ها تا کرکر اساسی خود گذرانده ما میتونیم کرکر علاوه‌ای خود رو گذرانیم. میتونیم از سیخ موله ها از دیسک موله ها حتما استفاده کنیم. همون پخسه هایی که پیدا میشن اون رو میده ریزه کردن در کن بعد اینه که استفاده کشت رو درست برآوردن در کن. خواجگیداران و کشاورزان را ضرور است به توصیه عالمان و متخصصان اهمیت داده کشت و پرورش زراعت کشاورزی را در وقت معین برآورند. ریزش برف و باران در فصل زمستان امکان فراهم می‌آورد که کشتی زراعت کشاورزی از جمله غله‌دانگی نیش زده برآید و به موسم آینده آماده شود. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. бароятон рӯзи хушу бо бароро таманно дорем. саломат бошед.